Assalomu alaykum bahama подписчикояка було rahmatli подписаться каналак мунен комментария менависа ва дастгирӣ мекунанд. Рости бисёрҳо дар комментария мепурсанд ки ба тести коронавирус аз душанбе ба Россия метавонанд парвоз карда ё ки не. ҳозир дар пеши шумо номери телефон мекунанд компанияи Somon Air ва мепурсанд. Assalomu alaykum. Шуморо ширкати ҳавопаймоии Somon Air шодбош мегӯяд. хотиррасон мекунем ки бо мақсади баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ҳамаи суҳбатҳо сабт карда мешаванд. Здравствуйте, вас приветствует авиакомпания Somon Air. Обращаем ваше внимание, что с целью улучшения качества обслуживания все разговоры записываются. Ассалом. Акамон савол аст авара шумо бипурсам. Акаҷон аз душанбе ба Россия рафтан тести коронавирус дар кор аст? Ҷавоб дидам то отменяштагии ПЦР-ки сертификати ковид бояд бошад дафтатон. Аҳа. Он талаб отменяштаги аммо агеншини истимад нашудаги барои ҳамин ҷавоб дидам тағйир мекунад. Касали бо бисёр шавад бо ябутара дар эътибор намемонад. Хоб, ҳазор раҳмат. Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарем. Ай ҳаматон миннатдорум. Ростӣ як чанд қашид бародаро телефон мекарданд ки ай Тоҷикистон ба Россия омадан варақи коронавирус дар кор ҳастай нестай, ва дар ин видео тасмим гирифтем чихеле ки дар саршавии видео Мадина телефон кард компанияи Somon Air ва пурсид иншааллоҳ ки фаҳмидаген ай Тоҷикистон омадан дар корай боша хубтарай, барое ки ай ҳамин сабаб нагардонам бо айрейс намонем. Вале ай Россия ба Тоҷикистон рафтан фикр мекунам ҳама медонад ки ай ҳама шаҳрҳои Россия ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон рафтан дар кор нест ва беташвиш. Ва худам тасмим гирифтам ки саволҳое ки дар видеои пештара менавистем, то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем ва то ҷое ки аниқ кардем шумо дар маълумот расонем. Чун ҳама вақта номерҳоро мемонам барои билет ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре боша, метавонед телефон кунед, пурсед, иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки арзонтар бигирем. Ва агар як дақиқа стоп кунед, подписаться ва лайка биҷиқем, мода дастгирӣ беҳад хуб мешавад ки ай ҳаматон миннатдор мешем. хуб, мехонем комментариҳоро. Возвращение на родину гирем. Чанд рӯз бояд дар Москва бошем, чанд рӯз баъд бояд бироем. Дар ҳолате ки возвращение на родинаро мегирен, 30 рӯз вақт дорем, як моҳ бигем. Агар ки дар ҳамин муддат баромадан натонем, мерен бо продлит мекунем як моҳи дига ва ин дафъа иншааллоҳ ки мебироем. Салом бародарҷон Абдулло, ман Таҷика омадам, баъди чанд моҳ бо Россия рафта метавонам. Дар ҳолате ки дар вақти Россия будем, мақсад дар Россия будантон документотон агар 100% боша, як рӯз месте, як ҳафта, як моҳ фарқ надорад, чанд қай бестен биёен беташвиш. Вале дар ҳолате ки бигем документ надоштен, агар 3 моҳ бестен баъд биёен хубтаре, барое ки баъди 3 моҳ депортатсияам ё ки запретам ки монда бошам мебирояд. ҳастанд нафарҳое ки мераванд, ягон чи надоранд ва дар муддати 3 моҳ медароянд, вале вақти регистратсия ё ки патента супориданда мегӯянд ки запрет навиез мондагианд ва баъдан ин дафъа ки қапаншон через спецприём рӯй мекунанд. Салому алайкум бародар, ай компанияи Мегафон кредити телефон гирифтам. Компанияи Мегафон пешниҳод золотаи корона кард, кредита моҳона супоридам, сол бучида кредита маҳкам кардам, супоридам, кредита маҳкам шид. Баъд аз чанд моҳ золотаи корона занг задез, мега ки фалони фалониевич шумо. Ман гуфтам ҳо, мега шумо 38 000 рубл супордаантон дар кор. Ман кредит нагирифтам, лекин ба номи телефони ма ва паспорти ма кредит гирифтагӣ ҳаст. Чӣ маслиҳат метавонед ҷавоб гардонед? Бародар, Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Дар ҳолате ки бародарҷонум уже дар номтон кредита гирифта бошанд, ягон кор кардан намешавад ва супоридантон хубтаре. Барои нафарҳое ки тамошо доранд, барои ӯ гуфтанӣ дорам ки мақсад бигем мо да
телефон мекунанд, дар ҳамаи масъала мепурсанд. ҳамихали масъалаҳои мешавад ки мақсад як нафаре аст ки документҳошонро туғрӣ мекуна, бигем меган паспорта сурат ги баъдан ӯ залате кардана да мақсад паспорта меқапи сурат рӯй мекунӣ штоби барои адобрид кардан, ё ки баъзеҳоша мақсад дар ҳамин предложение подключат мекунанд ва пул мегиранд, хичон хабардор нестанд ва баъди чанд қа телефоншон мекунанд, мегӯянд ки паспорт ё ки автоматически бигем ай Сбербанкшон снимат мекуна. Дар ҳамин масъала эҳтиёт боше, хубтар ай. дар ҳолате ки бигем оформи шуда боше, ягон кор кардан намешавад ва бисупорин хубтар ай. мехостум фаҳмон ки кӯдакҳои майда чанд фоиз арзон ай билети калон фарқияташ. хоб дар ҳамин масъала бигем чанд видеом да гуфта будем, вале дар ҳамин видео як бори дига оддӣ карда фаҳмонем. Ай Россия ба Тоҷикистон рафтан нархи рубл кати Somon Air як рӯза, як моҳай то 2 солая бигем Somon Air 600 рубл мегирад барои кӯдак. Ай 2 сола то 12 солая 50% бигем билет 10,000 боша 5,000, 20,000 боша 10,000 мешавад. ва дигар компаниҳои бигем Российский Ютер, Урал, дигарҳо ё ки Эстеон, Северный Ветер 75% ҳисоб мекунад. Ай 2 сола то 12 солая. Ай як рӯза то 2 солая бигем 1,500 рубл мегирад. хоб иншаллоҳ ки фаҳмонда тонистагим. боқӣ паноҳи Аллоҳ, худтона эҳтиёт кунед. бошем вақт ай ҳаматон миннатдорум. раҳмат.